Моҳи январ ба аз моҳи январ бонӣ кардааст. Ҳамон вақт 8000 сомон харида будааст. Ина ҳозир 13500 сом фурӯхтааст. Бухаи нав. Ана бо якта бухачаи калон 12000 сомон. Бозор 10000 сомон нарх кардааст. Ин чанд солат боби? 4-5 ба 5 ба. Ай 4-5 ба гузашта. Бозор 10000 сомон кардааст. Нархаш 12000 сомон. На бо якта бухача барои иди қурбон гирифта истода 7500 мега. Ана ино 7400 сом нарх карда истода. Мобайнда 100 сом мондага савдо дорад. Барои иди қурбонро 7 кас сум ҷамъ карда гирифта истода. Ана савдо шуд 7450 сом. Ана бо якта бухаи калон савдо шудааст 15800 сом. Бухаи сиёҳала 15800 савдо шудааст. Имрӯз бухаҳо бисёр даромадага, калон калон ҳам аст. 15800 савдо шудага. Ина бо якта бухача 13000 сомон, бозор 12000 сомон нарх кардааст. На 1,5 сола буқа. Ина дӯстони азиз, бо якта буқаи калон 13500 сом мега, бозор 12600 сомон бозор нарх кардааст. 12600 бозор нарх кардааст. Бо якта бухача сиёҳ 10000 сомон. Бозор нima нарх кард? 8000. Ина бозор 8000 сомон нарх кардааст. Бухача ина 10000 сомон мега, бозор 8000 сомон кардааст. Ана бо якта буқа 12000 сомон. Бо арзон мешудааст. Қай местни сиёҳ 12000 сомон мега. Ана бо якта буқаи сиёҳала 14000 сомон. Бозор 11000 сомон нарх кардааст. Буқаи нарх 14 мега, бозор 11000 сомон нарх кардааст. Майлimi? Ана бо якта буқача средний сиёҳала 8500 сом. Ана bitta olamiz. 7600 сом гирифтааст, 8500 мега. Гашта фурӯхтам. Nechi? 8,5 qilibdi, 6 qilibdi. Ина бо якта буқача 9000 сомон мега, бозор 6500 сом нарх кардааст. Ана бо якта буқачаи сиёҳ 9000 сомон. Бозор 7800 сом нарх кардааст. 78 бозор нарх кардааст. Нархаш 9000 сомон. Ана бо якта буқа 6500 бозор нарх кардааст. Нархаш 8000 сомон. Ана бо якта буқача 8500 сом. Бо арзон мешудааст, бозор ягон чи накардааст, оли 8500 мегам. Ана бо якта буқача 8500, бозор 7500 сом кардааст. 75 бозор нарх кардааст, нархаш 85. Бо якта буқа сиёҳ 12000 сомон. Бозор 9500 сом нарх кардааст. Ютубга, ютубга. 9500 сом бозор нарх кардааст, нархаш 12000 сомон. Неҷада бо якта калгов 9000 сомон мега. 9000 сомон мега бо арзон мешавад. Ана бо якта буқача нархаш 9000 сомон. Бо якта буқача 7000 сомон. Бозор 6500 сом нарх карда. 65 бозор нарх карда. Бо якта буқачаи сиёҳ қашқар 10000 сомон мега, бозор 8800 сом нарх карда. Pişken narxı pişken. Umur ötmesin. Бо якта буқача савдо шудааст 10000 сомон. Ана иҷода дута буқача якҷоя савдо шудааст 24000 сомон, 12000 сомон савдо шудааст. Ҳардуш як хел, рангашам як хел, кабуд. Ана иҷода бо якта буқача 7300 бозор нарх кардааст, нархаш 8000 сомон. 8 мега бозор 7300 сом нарх кардааст. Иҷода бо якта симентал 15000 сомон мега, бозор 13500 сом нарх кардааст. 15 мега, бозор 13,5 кардааст. Ина буқачаи калон, буқаи калон сиёла 20000 сомон мега, бозор 17000 сомон нарх кардааст. На фарбе, нарх хушрӯ 20 мега, бозор 17 кардааст. Местна? Қанақа парода? Ҳа? Чорни пиастра? Парода чорни пиастра будааст, 3 сола будааст. 17000 сомон бозор нарх кардааст, нархаш 20000 сомон. Ана дӯстон азиз, дар инҷа дута якҷоя савдо шудааст 14500 сом. Ҳардуш як хела нав барои бониба гирифтааст 14500 сом. Буқаи калон 15000 сомон, бозор 12300 сом нарх кардааст. 15 мега, бозор 12300 кардааст. Бо якта иҷода буқачаи сиёҳала 13000 сомон мега. 13000 сомон мега, бозор 10700 сом нарх кардааст. Бо якта буқачаи нав савдо шудааст 5400 сом. 5400 харидааст, нав гирифтааст. Буқачаи нав барои бониба 100% мешавад. 5400 харидааст.